тақсимотро ёфтанд, дар гурӯҳи ихтисосиёти дуюм бинед ки чӣ қадар шумораи роҳёфтагон бисёр шумора зиёдтар аст. 18054 нафар роҳ ёфтанд, дар гурӯҳи ихтисосиёти чорум бошад 6843 нафар роҳ ёфтанд. тақсимот шуданд дар гурӯҳи ихтисосиёти дуюм 5404 нафар, 3562 нафар тақсимот шуданд. 14492 нафар тақсимот шуданд. дар гурӯҳи ихтисосиёти чорум бошад 4798 нафар. ора ҳамин ҳозир нафароне ки берун аз тақсимот монданд, онҳо метавонанд ба қайдгирӣ аз навбаи қайдгирӣ барои иштирок дар озмуни тақсимоти такрорӣ аз шикали ки ман гуфтам аз 11 то 13 иштирок намоянд ва он ҷойҳои холие ки пешниҳод мешавад онҳоро интихоб кунанд. ин нафарон дигар имтиҳон намесупоранд, фақат ҷойҳои холиро интихоб кунанд.